17 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода аз хоҷагии деҳқонӣ ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат дидан намуда, ба номоиши маҳсулоти истеҳсолкардаи хоҷагӣ аз қабили навъҳои гуногуни ангур, мавизи хушсифат, ширинӣ аз ангур, омодашуда сабзавот ва дигар зироати кишоварзӣ шинос шуданд. хоҷагии деҳқонӣ ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат дар ихтиёри худ 174 гектар токзори ҳосилкунанда дорад. дар хоҷагии 164 нафар саҳмдорон кор мекунанд ки онҳо низ аз 5 то 10 нафарӣ коргар доранд. 17 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат дидан намуда, бо намоиши маҳсулоти истеҳсолкардаи хоҷагӣ аз қабили навъҳои гуногуни ангур, мавизи хушсифат, ширинӣ аз ангур омодашуда, сабзавот ва дигар зироати кишоварзӣ шинос шуданд. ангури шоҳона, президент, ҳусайнии сафед, ҳусайнии сиёҳ, ғалаба, кардинал, пешпазак, аватар, велес ва дигар навъҳо ки ба намоиш гузошта шуда буд, дар хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат парвариш гардида, талабот дар дохил ва хориҷи мамлакат ба онҳо зиёд аст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷӣ Неъмат дар ихтиёри худ 174 гектар токзори ҳосилдиҳанда дорад. дар хоҷагии 164 нафар саҳмдор кор мекунанд ки онҳо низ аз 5 то 10 нафарӣ коргар доранд. имсол низ новобаста аз таъсири манфии сардиҳои соли қаблӣ бо истифода аз таҷриба ва усулҳои санҷидашудаи парвариш, саҳмдорони хоҷагӣ ҳосилдилхоҳ ба даст оварданд. ҳосил аз ҳар гектар боғ вобаста ба навъҳо аз 30 то 40 тоннаро ташкил додааст. این جای یک للمه بود، از سال 15 شنانده شده است. پارسال کمتر خنکی تاثیر کرد، این سال الکی حاصل فراوان داد. اینجا اساسا پیشتر این انگور باغ انگوری باغ حسینی بود، کمتر خنکی ده تاب آور نبود، طلباتی جهانی به او قدر جوابگو نبود. من از خارج چند نمود انگورای با صفت نمودش آورده، اینجا با اصول پیوند اینا زیاد کرده حاصلش گرفت سادیم. انا این انگور اواتر هر سال پیوند کردیم، همین سال یکم سال حاصل داده است. از این انگور کش کرده است، ای سنجش گذاراندیم که 40 مویز میشوه. این ای سنجش گذاشت 50% حاصل سال آینده اینا خشک میکنیم. токзорро асосан ангури навъҳои ҳусайнии сафед, ҳусайнии сиёҳ ташкил мекард. акнун бинобар талабот ба навъҳои боз ҳам беҳтари ангур, саҳмдорони хоҷагӣ марҳила ба марҳила бо роҳи пайвандкунӣ онҳоро ба ангурҳои велес ва аватар табдил дода истодаанд. барои таҷриба навъҳои дигари баландҳосил низ дар ҳоли озмоиш аст. در این قطعه زمین ما پیوند انگور پرورش کردیم. اینجا 4 نمود تک پیوند از خارج آوردگی همونه اینجا پرورش کردیم. همین نهالا 1 ساله همین بخار قلمچه کردگیم نه 1 سال ده افزایش کرده تا 2 متر. افزایش بسیار بلند، حتی که در درون باغ سایگی داشتنیم این افزایشش بسیار نقص. این برای چی؟ در مملکت اروپا بسیار زمینشان با کسل فیلکسیر کسل شده و این کسل همین خلکی درخت انگور را خاک میکنه. در زمین ما همین کسلی پیدا شود، از حاضر ما گذاشتیم که کجایی که باغ نو میکنیم اول اینا میشنانیم، اما تک پیوند انگور میشنانیم، بعد 1 سال پس وایده پیوند میگذارانیم. همین قطع دلپور باغ میشود که اینا حتما کردمانان لازم.
аз фаровонии навъҳои ангури аватар ва кардинал ки ҷамъоварӣ он низ дар хоҷагӣ идома дорад, аён аст ки ин навъҳои воридотӣ аллакай ба иқлим мутобиқ шуданд ва ҳосили баланд дода истодаанд. муассиси хоҷагии деҳқонии ангурпарварии ҳоҷӣ Неъмат деҳқони бо таҷриба ва токпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Неъмат Усмонов мебошад. ҳамасола чун мактаби таҷриба дар ин хоҷагӣ машғулияти амалии саҳроӣ барои дигар ангурпарварон ташкил ва баргузор карда мешавад. ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир амалан хубтару беҳтар аз худ намудани нозукиҳои бунёди боғ тогзор буда, ба ин восита барқарор ва васеъ кардани боғҳои ангур дар мамлакат мебошад. ҳар боре ки муҳтарам пешвои миллат дар ҳуҷагии мо ташриф меоранд, мо хурсанд мешем, бо ҳаракат мекунем ки бо аида зиёд кунем ҳосилнокира навъҳое ки гуногун бо як ҳаракат кунем биёрем, зиёд кунем. роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва хоҷагиҳои деҳқонии он бо истифода аз ҳузури раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид доштанд ки пойтахти кишварро дар 4 фасли сол бо тамоми маҳсулоти кишоварзӣ таъмин мекунанд. барои ин тамоми имкону захираҳо мавҷуд аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки миёни шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода ва ноҳияҳои водии Ҳисор барои таъмини аҳолии пойтахт бо маҳсулоти хушсифат қарордодҳои лозима баста шавад. дар инҷо дар ин мактаби бузурги профессор Усмонов имконияти дар инҷо санҷиш гузаронидан, бо ҳамроҳи олимон ва хулоса баровардан хусусиятҳои ҳосилнокии онҳо, устувории онҳо ба хушкӣ, устувории онҳо ба касалиҳо, хусусиятҳои хушккунандани онҳо, ё ки интиқол кардани онҳо, ё нигаҳдории онҳо, ё ки бо тари тоза фурӯхтани онҳо дар бозорҳои дохилӣ, ин омӯзиш гузаронида мешавад ва тавсия карда мешавад ки ҳамин кор дар инҷо аллакай оғоз ёфтагааст. фикр мекунам ки дар оянда он давом медиҳад ва барои баланд бардоштани гуногунии биологии ангур дар Тоҷикистон саҳм мегузорад. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки соли ҷорӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ 30% ҳосили умумии боғҳо содир гардида ин раванд идома дорад. бо мақсади беталаф нигоҳ доштани маҳсулот ва дар ҳама фаслҳои сол ба мардум пешниҳод кардани ангури тару тоза дар ҳудуди хоҷагӣ сардхонаи замонавӣ бунёд гардида ғунҷоиши он 700 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин сардхона низ ба қадри кофӣ ангур нигоҳдорӣ мешавад. барои ҳосили баланд гирифтан албатта пеш аз ҳама ин агротехник парвариш ва аз хусусиятҳои биологии худи наву намуд вобастагӣ дорад. дар инҷо ҳамин навъҳое ки серҳосили ҳамин истеҳсолӣ ба роҳ монда шудааст ва ҳосили ҳозир гирифтаашон ҳосили дар бисёр навъҳо ҳосили миёна аст, дар бисёр навъҳо ҳосили потенсиалӣ дорад ва фикр мекунам ки дар оянда хусусиятҳои биологии онҳоро омӯхта дар асоси тағйир додану бо тари инноватсионӣ парвариш намудани навъҳои наве ки омӯзиш мегузаронанд ҳосилнокии потенсиалӣ ба даст гирифтан мумкин аст. чунки ҳосилнокии потенсиалии ин ангурҳо то 100 тонна аз як гектар аст. ҳозир инҳо ба сои миёна 30-35 тонна то 50 тонна ҳосил гирифта истоданд аз як гектар. таҷрибаи наве ки таи солҳои охир дар хоҷагӣ ҷорӣ шудааст, хушк кардани ангур мебошад ки бо риояи технологияи махсус амалӣ мегардад. имсол низ ҳамдорони хоҷагӣ аз 40 тонна ангури тару тоза 10 тонна мавизи хушсифат истеҳсол намуданд. ба пешвои миллат иттилоъ доданд ки агар саҳмдорони хоҷагӣ солҳои қаблӣ асосан ангури нави ғалабаро хушк карда ба хориҷи кишвар ва бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ мебароварданд, имсол ба таври таҷриба ангури навъҳои Велест, Президент ва Аватарро хушк намуданд. хоҷагидорон нақша доранд ки дар оянда ба таври васеъ хушккунии ангур аз навъҳои Аватар ва Велесро ба роҳ монанд. аз ин нави ангурҳо мавизи хушсифат ба даст оварда шудааст. бо коркарди ангур ва истеҳсоли мавиз самараи иқтисодӣ зиёд гардида дар баробари таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои иловагии корӣ даромади бештар ба даст оварда мешавад. аз 4 килограмм ангури тару тоза 1 килограмм мавизи хушсифат ҳосил мешавад. мавизи истеҳсол гардида то 100 сомонӣ ва баъзе аз навъҳо аз ин бештар харидор дорад. мавиз бо 2 усул офтобӣ ва соягӣ омода карда мешавад. бо назардошти иқлим ва шароити мусоиди кишвар заҳматкашони хоҷагии деҳқонии Ҳоҷӣ Неъмат усули офтобиро интихоб намуданд. ба ақидаи онҳо мавизи дар офтоб хушк шуда назар ба усули соягӣ зудтар омода мегардад ва хуштаъму босифат аст. ҳадафи ба роҳ мондани хушкнамоии ангур бо чунин усул рақобатпазир гардондани маҳсулоти ватанӣ ва роҳ ёфтан ба бозорҳои ҷаҳонӣ мебошад. ба ҳисоби миёна аз 4 кило ангур 1 кило мавиз хушк меша. ин ангурро агар 8 сомонӣ фурӯшем 32 сом ба тоғри мегира. ина мавизша
فروشیم کمی کم 60-70 سامان کارکر کرده اینا با رنگ داده فروشین اینا از 100 سامان زیاد گرفتنش ممکن. ما همینه برای ماندیم که یک قسم حاصله با بازار داخلی، یک قسم حاصله صادرات کرده، یک قسمش مویز کرده، با یک قسمش به سردخانه مانده. مقصد که حاصل به دست آوردیم این اسراف نشوه، نتیجهش بسیار نقص. یکی از سمت‌های دیگری فعالیت خوجگی نهال پروری میباشد. در 935 گکتار زمین پرورش نهال درختان آرایشی و سایه‌افکن نادر و میوه‌دهنده که به اقلیم تاجیکستان موافق میباشد به راه مانده شده است. با راهنمایی‌های سرور دولت و جهت دستگیری سیاست انساندوستانه پیشوای ملت، رهبریت خوجگی انگورپروری حاجی نعمت در عملی کردن عملهای خیر نیز سهم نظررس دارد. خوجگی در بنیاد و نوسازی راه و پل‌ها، کارهای ساحلبندی، تعمیر و ساختمان مؤسسه‌های تعلیمی و آبادانی محل سهم می‌گذارد. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با نتیجه زحمت باغداران با خوجگیداران صحبت صمیمی آراسته برای استحصال نوهای انگور، جاری نمودن اصولهای نوی پرورش، مرحله به مرحله کارکرد بیشتری انگور، تأسیس علاوگی جایهای نوی کاری، تأمین بازار داخلی با محصولات خوشصفت کشاورزی و بالا بردن اقتدار صادراتی، انجام کارهای خیر و حصه نظررس گذاشتن در آبادانی یک گوشه دیار به سهامداران و رهبریت خوجگی اظهار سپاس نمودند.